модари Гулбидин Зиёбеков ҷавони 29 сола ки ҳангоми амалиёти мақомоти интизомӣ дар ноҳияи Рошқалаи вилояти Бадахшон кушта шуд ва марги ӯ боиси эътирози чорӯза дар хоруғ гардид. хоҳони суҳбат бо президенти кишвар шуд. Певистамо Абдулмуминова модари Гулбидин рӯзи 1 декабр дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт мақомоти Бадахшон арзашро нашуниданд ва мехоҳад додашро ба президент расонад. ёдовар мешавем ки Гулбидин Зиёбеков рӯзи 25 ноябри имсол дар деҳаи тавдеми Рошқала кушта шуд. мақомот гуфтанд ӯ тақрибан 1 сол пеш ёвари додситони ноҳияро гаравгон гирифта буд ва бо гумони гаравгонгирӣ ва барангехтани маҳалгароӣ ҷустуҷӯ мешуд, вале дар амалиёти боздошт бо силоҳ муқобилият нишон дод ва захмӣ карда шуд. дар хабарномаҳои расмӣ дар бораи кушта шудани ӯ чизе нагуфтанд. баъзе аз шоҳидон мегӯянд он рӯз дар дасти Гулбидин Зиёбеков силоҳ надида буданд. дар телевизиони давлатии Бадахшон ҳамчун далел як тапончаро бо тиру тирдонаш намоиш дода гуфтанд ки ӯ ба Гулбидин Зиёбеков тааллуқ дорад. певистамо Абдулмуминова пойфишорӣ дорад ки писараш ҳеҷ гоҳ дар даст силоҳ надошт. вай гуфт давоми 10 моҳи охир баъди он ки гаравгонгирии додситонӣ рӯй дод касе писарашро суроғ накарда ва ҳатто барои бозпурсӣ ба ӯ даъватнома нафиристода буд.